Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, хонаи навбати мо квартира аст дӯстон. Қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур док дӯстон, жилмашси док. Ана ҳамин ҷо поён аст дӯстон, тарафи балнисаи док аст дӯстон. Аз тарафи дасти рост театри Зебулисо. Ана ҳамин бари доми зарда дӯстон. Ана ин хона не, ана ҳамин дом аст. Доме ки кранда пеш айни ҳол кор рафта истода аст дӯстон. Доми 8 этажа мешавад. Якум этаж магазин. Айни ҳол панҷум ошонаро бардоштесанд. Рӯ заправкаи Сороил. Як хонага аст дӯстон. Ози аз пеш дар омада ва навор мекунем. Хона сари роҳ, як хонага 49 квадрат. Тризаш аз тарафи роҳ нигоҳ мекунад дӯстон. Ду хонага свободна кардам мешавад. Айни ҳол хонаро тамом накардам дӯстон. Як сол гуфтан, як солда тайёр мекунем. Як 3 моҳ шуд хона рафтесаст ремонташ. Техпаспорти хонаро дода наметавонанд дӯстон. Шартномавӣ фурӯхта мешавад. Гуфтем ки якум ошона магазин мешавад. Панҷум хонаи фурӯшӣ дар панҷум аст. Тарафи роҳ нигоҳ мекунад. Нархи ин хона дӯстон 215 000 сомон. Номерои телефон 915 61 53 53. Алишин нест. Фақат фурӯшӣ аст дӯстон. Занг мезанед дар ҳамин номеро. Маълумоти пуррара бо мефаҳмонанд дӯстон. Доми 8 этажа, лифт. хоб, раҳмати калон барои дастгирӣ. Обуна шавед, лайк монед то видеои навбатӣ дӯстон. хоб дӯстон, ана аз пеши мегирем театри Зебулисо. ана ҳамон доме ки кранаш кор кардасиз. ана ҳамон хона аст дӯстон.